салому дуруд ба мухлисони беҳтарин дастаи футболӣ. Сабаби рақами 10 Барселонаро нагирифтани Жоао Феликс маълум шуд. Сармураббии даста Хави рӯзҳои наздик тамдиди шартнома мекунад. Барселона ҷойгузини Мессиро аз Италия ёфтааст. Санаи бозгашти Араухо ба майдон маълум шуд. Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш хоҳем кард. мавзӯъҳои ҷолиб ва тозаи дастаи дӯстдоштаатонро бо лайки худ дастгирӣ намоед ва албатта ки обуна шуданро ҳам фаромӯш насозед. дӯстон, футболи даставӣ ба танаффус рафта бошад ҳам бозиҳои мунтахабҳо рақобатҳои зебоеро баҳри мухлисон тақдим мекунад. имшаб мунтахаби Испания якачини Кипрро меҳмондорӣ хоҳад кард ки дар ҳайати испаниҳо боз дурахш кардани Ламин Ямал аз назар дур нест. тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. барои аз навсозии дастаи Барселона ба даста ҷалб кардани дастпарвари бошгоҳ ва легендаи Барса Хави нақши асосиро гузида буд. ҳайат куллан тағйир ёфта. Барселона қадам ба қадам бинои нави худро мустаҳкамтар қомат дода истодааст. баъди амалисозии нақшаҳои трансферӣ барои мавсими ҷадид, ҳамакнун каталониҳо шартномаи ҳамкориро бо ин мутахассис тамдид кардан мехоҳанд. марка менависад ки Хави бо Барселона рӯзҳои наздик шартномаи нав ба имзо мерасонад ки маоши ӯро ду маротиб бештар месозад. феълан маоши Хави дар Барселона атрофи 4 миллион евро ем бошад, аммо бояд қайд кард ки вақте ки ӯ тоза ба кор шурӯъ карда буд, маоши баланд талаб накарду ҳамон қадаре ки даста ба худ иҷозаи сарфа медод қабул намуда буд. имрӯз ҳолат тағйир ёфтааст. Хави мехоҳад шароити кории худро ҳам беҳтар созад. Барселона дар навбати худ аз натиҷаҳои сармураббӣ розӣ аст, зеро даста дар мавсими қаблӣ новобаста аз мушкилиҳои ҷойдошта қаҳрамони Испания гардида буд. умедворем ки ин дастовардҳо дар мавсимҳои дар пеш истода зиёдтар мегарданд. Жоао Феликс барои як мавсим аз Атлетико Мадрид ба иҷора гирифта шуд. худи футболбоз рақами 14-ро ба худ интихоб намуда буд, вале қаблан гуфта мешуд ки ӯ метавонад бо рақами 10 дар хати ҳамлаи Барселона бозӣ кунад. акнун баъди гузариши чанд рӯз маълум шуд ки чаро Феликс нахостааст ки таҳти шумораи 10 майдондорӣ кунад. ба ақидаи футболбоз ин рақам ба худ фишори зиёде дорад ва мухлисон ҳамеша интизории бештар аз футболбозе доранд ки бо рақами 10 бозӣ мекунад. жоао намехоҳад ки бо статуси лидери даста бозӣ кунад. илова бар ин Барселона ин ҳамлагари португалиро танҳо барои як мавсим иҷора гирифтааст ва маълум нест ки оё ӯро дар оянда харидорӣ мекунанд ё не. сабаби сеюм бошад ин ба Месси шабеҳӣ додани онҳое ки бо рақами 10 бозӣ мекунанд мебошад ки Феликс бо ин сабаб ҳам қарори худро баровардааст. рости он қадар ба ҳамин гапу гапчаҳо бовар кардан мушкил аст. агар ҳунар дар тан бошад, бо дилхоҳ рақам муваффақ мешавӣ. ҳамин хел не? чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ҳимоятгари марказии каталониҳо Араухо бо сабаби ҷароҳати бардоштааш ба даста кӯмак расонида наметавонист. Барса ҳанӯз дақиқ санаи бозгашти ӯро ба майдон гуфта наметавонад ва аз рӯзи 17 август аст ки Араухо банди барқарор кардани ҳолати варзишиаш мебошад. тибқи иттилоъҳо ҳайати мураббиёни Барселона намехоҳанд ки ба саросимагӣ роҳ диҳанду Араухоро пеш аз муҳлат шомили ҳайат кунанд. беҳтарин вақту замон барои баромадан ба майдон ин охирҳои моҳи сентябр, аниқтараш 23 сентябр дар бозӣ бо Селта мебошад. агар рӯйдоди ғайричашмдош нашаваду Араухо худро хуб ҳис кунад, ӯ танҳо 16 сентябр муқобили Бетис ва 19 сентябр дар бозӣ бо Антверпен дар Лигаи Чемпионҳо берун аз ҳайат мемонаду халос. умедворем бидуни ӯ ҳам даста метавонад ки натиҷаҳои лозимаро дар бозиҳои на чандон шадид ба даст орад. будани Араухо чун ҳамешагӣ хати дифои дастаро мустаҳкамтар мекунад ва бозгашташро ҳамагон бесаброна мунтазир хоҳанд монд. Барселона ҷойгузини Мессиро аз Италия пайдо кардааст. гап сари ҳамлагари Наполи Хвича Кварацхелия меравад ки бо ҳунари зебояш дар дастаи итолиёвии Наполи диққати дигара бар дастаҳои аврупоиро ба худ ҷалб кардааст. Наполи барои ҳамлагари худ на кам аз 100 миллион евро талаб хоҳад кард. Барселона дар навбати худ бошад, бовар дорад ки як қисми маблағи трансферро дар даст дораду боқимондаашро бошад то тобистони соли оянда пайдо хоҳад кард. ҳамин тобистон ҳам дастаҳои Ливерпулу Ньюкасл, ПСЖ ва Реал то ҷои талош барои ба даст овардани Хвича карда буданд, вале Наполи нархи потолока қапида буду дигар аз гапаш нагашта буд. ба сару садои гузариши Хвича ба дастаҳои Реал ва Барселона агенти ӯ чунин посух додааст: гузариш ба Реал, мо ин вариантро баррасӣ накардаем, чунки тарки Наполи карданӣ нестем. дар оянда агар Хвича омодаи бозӣ кардан дар ҳайати Реал ё Барселона шавад, мо ин имкониятро дида мебароем. имрӯз дар Наполи бозингарони бо маҳорат монанди Осимхен, Зелинский ва Ди Лоренсо бозӣ мекунанд. даста қавӣ аст ва Кварацхелия ҷои рафтанӣ нест.
натиҷаҳои хвича дар мавсими сипаришуда бад набуданд. 12 гол дар 34 бозӣ анҷом дода, вале кӯмаки ӯ барои ба даст овардани скудето хело назаррас буд. То куҷо Барселона барои ҷалби ӯ майли бештар дорад, инро вақт ба мо нишон хоҳад дод. ба ҳамин тавон дӯстон пайгири канали мо бимонед, то аз навгуниҳо атрофи дастаи Барселона сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. хайр.